Шукри Худо, ки аз фурудгоҳи шаҳри Тошканд ба фурудгоҳи шаҳри Дели, пойтахти Ҳиндустон, соқу саломат фуруд омадем. Салому алейкум! Мебахши, ака, то Қараболоро намерай? Корвон ду нафар! Барматаки, барматаки, барматаки! Шаҳри Ҷайпур. Бинандагони азиз, чунин сечарахҳо рикша ном доранд. Зараза ҷумлуме хонаренарена. Ой, чарха фалако маро ба чарх оварди, на-на-на-на. से आज मैंने ब्रेकअप कर लिया, सुबह सवेरे उठ के मैंने ये सब कर लिया। Насиб бошад, 45 сол пас мерасем, да. ब्रेकअप कर लिया। Эй ёраки сабзина, э дилбари бекина, оҳиста биё ба пеши ман, касе набина, лабоҳои ман аз лабони ту буса бичина. Эй ёраки сабзина, э дилбари бекина, оҳиста биё ба пеши ман, касе набина, лабоҳои ман аз лабони ту буса бичина, лабоҳои ман аз лабони ту буса бичина. Шумо Азми Булут, хонуми наздатон Тулин Шанлиро бе ягон таҳдид ва маҷбурӣ бо ирода ва хости худ ба занӣ қабул мекунед? Зуд бош, Мелис, зуд бош, Мелис! Ой, ин барқ чаро хомӯш шуд? Ай, барқ гиронед! Ой, генератор нест магар? Ин чӣ шармандагӣ аст? Магар имрӯз қувваи барқ хомӯш мешавад? Ох, худоё! Бону нест! Аҳ, шоҳдухтар нест! Тулинам, Тулинам нест! Принсессам нест! Бону дар куҷост? Ҷаноби Канъон, чӣ шуд, ба хайр аст? Э, бача, чӣ гашт? Шоҳдухтар! Арӯзо куҷо шуд? Хонум Тулин! Бону! Лаин! Акарнала, дар дарун калта келасро қулф кардам, қулф кардам калта келасро. Ин бор кори ин бешараф тамом шуда. Марҳама. Бешараф, ман туро Тамом шуди, калта келас. Сами калидро ба ман бидеҳ. Додам, ака, дар ҷайбат аст. Албатта, дар дасти ман аст, писарам. Ҳушат рафтааст. Ба худо, аз хурсандӣ чӣ кор карданамро намедонам. Калта келас, ман меоям, мунтазирам бош. Шоҳдухтар нест! Шоҳдухтар нест! Шоҳдухтар ғайб зад! Принсесса! Бону, бону куҷо шуда? Шоҳдухтар нест! Янга! Шоҳдухтар! Тулин! Тулин! Тулин, шоҳдухтарро бадузданд! Шоҳдухтар! Тулин ҷонам! Ин куҷо шуда? Шоҳдухтарро ба куҷо мебаред? Истед, истед, шумо ки ҳастед? Лаънатӣ, ӯ кист? Лаини Бетман нест магар ӯ? Бетмен янгамуна дузид? Акама чира нафаҳмидам. Ҳамин Бетмен янгамуна дар сараш мезада боша, а? Бародар, охир ту чӣ хел одам ҳастӣ, а? Бетманро аз ростӣ фикр кардӣ. Ин Бетман нест. Вай ниқоб дорад, одами муқаррарист. Бас кунед, бас аст. Ҳайвон бачаҳо, бачаҳо, янгаатонро дуздида истоданд. Шумо бошед чақчақ доред, давидем. Ман аз ин кор ҳеҷ чизро нафаҳмидам охир. Калта келас. Кани дарро кушо. Натарс, натарс, коре намекунам. Ошно, натарс, фоидае надорад. Дарро кушо. Кушо гуфтам, лаин. Дарро кушо, хазанда. Даматро гир, хомӯш бош. Акай Левент, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Касе арӯсҳоро дуздидааст, дастгир кунед. Чӣ? Арӯсҳоро дуздиданд? Кӣ ба ин кор ҷасорат карда бошад, а? Дар рӯзи тӯй магар арӯсҳоро медузданд? Ё худоё, акнун чӣ кор мекунам? Ай ҷири, гӯш кун. Ту дар ин ҷо меистӣ. Калтакерас дар дарун аст. Сардорам ӯро дастгир мекунад. Поён ки фаромад меқапеш. Ман рафта бинам ки арӯсҳоро кӣ дуздидааст. Меоям. Фаҳмидӣ, аз ин ҷо дур наша, хоб? Майла, шака. Бидав, ака, бидав. Салом алейкум, дӯстони азиз. Агар шумо ва ягон ёру бародари шумо хоҳиши гузаштани границаи Қазоқистонро дошта бошад, пас ба ширкати боваринок мо, ки солҳои дароз кору фаъолият мекунанд, занг занед. Ва агар шумо мушкилие бо ҳуҷҷат доред, онҳо шуморо аз хонаатон омада мегиранд ва ба хости Аллоҳ дар роҳ ягон мушкилие ба шумо дучор намешаванд. Мошинҳо мошинҳои замонавӣ, дорои вайфаи бепул ва агар шумо аз номи канали Таҷикс Продакшн занг занед, боз ба шумо скидкаи калон мекунанд. Рақамҳо дар рӯи экранатон ва дар таги видео. Аз даргоҳи илоҳӣ ба шумо сафари бехатарро хоҳонам. Султонам! Шоҳдухтарам! Шоҳдухтар! Тез бағожро кушо, зудтар, зудтар, зудтар. Оҳиста, оҳиста, боз ягон ҷои аммаам зарар набинад. Бародар, оҳиста, ба аммаам зарар нарасонӣ. Бародар, модоме ки ин қадар метарсӣ, дар қутие андохта менавиштӣ, ки шикаста пора аст. Ҳозир вақти шӯхӣ кардан аст магар? Тулин, азизакам, туро наҷот медиҳам. Бад расидам. Э вой, падарам, биё зудтар, моро нада аз ин ҷо гурезем. Зудтар, зудтар, зудтар. Ҳеҷ кас, ҳеҷ кас шоҳдухтарро аз ман намегирад. Туро наҷот медиҳам. Наҷот медиҳам, шоҳдухтар. Аз дасти ман халосӣ надоред. Мунтазир бош. Тулин ҷонам, мунтазир бош. Наҷот медиҳам. Расидам, бону. Ай, ба назди мошин рафта истодааст. Магар вай Бетман нест? Давида ӯро дастгир кунед. Эй, падгрехт! Ман гуфта будам, канони девона, бонуро ба ту намегузорам, гуфта будам. Ба мошин савор шавед. Бетманро дастгир кардан лозим. Рав аз инҷо. Рав! Балои худо, дарди сарам шудӣ. Бо ҳисоби се. Хосе, ака. Се. Дарро кушо, хазанда. Худо зада. Чаро кушода намешавад? Ёрдам де, Сами, тела кун. Сами, ман туро мекушам. Ҳиҷрӣ? Устод? Ҳиҷрӣ? Асабиям кард. Аз ростӣ. Кани. Тела де, Сами. Куҷо шуд ин бешараф? Ой, лаънатии бешараф! Ҳиҷрӣ? Ҳиҷрӣ, Левен дар куҷо аст? Намедонам. Туро дастгир мекунам, аблаҳ. Ҳиҷрӣ, ман оҷилан бояд гурезам. Думро хода кунед. Сами, Сами, бидав, бидав, мегурезад. Омадам, ака. Калтакела, таслим шав. Ман гуноҳе надорам, раҳо кун. Э, гуноҳ ки надорӣ, чаро таслим намешавӣ? Ҳай, бале, ҳа, ман акнун пулҳои амаки Акрамро гирифта мегурезам. О-о. Сами? Зуро? Онҷо чӣ кор мекунӣ? Ман бояд думамро хода кунам. Сами! Кани нагурез, ба инҷо биё, Сами! Зуд бош, зудтар ҳай кун. Ӯро дастгир кардан дар кор. Ака, домулои девона ҳам Тулин гуфта дод мезад. Хонум Тулинро кӣ дузида бошад? Э, ахмақ, ба ман чӣ аст Тулин, ҳа? Ба ман чӣ аст Тулин? Бонуям аз даст рафта истодааст. Ба ман чӣ? Зудтар вай мошинро дастгир кунед. Исто! Исто! Ака, вай калтакелас набуд? Оҳ, лаънатӣ, оҳ, лаъини калтакелас, оҳ! Э, бародар, мошинро тезтар ҳай кун. Тезтар, тезтар кани. Келас, маем Шавкат, созӣ? Фу, худо лаънат накунад. Чӣ кор мекунӣ инҷо? Лаин, зуд бош. Ӯ нал аз пасам аст. Зуд бирон, газро зер кун. Саросемагӣ амали шайтон, ай Келас. Ё худои меҳрубони ман. Ман медонистам, медонистам. Нигоҳ кун, он бетуман ниқобам дошта бошад, Шавкати хар аст. Шавкат ми? Ҳамроҳи калтакелас бонуямро рабуданд. Ҳардуяшонро мекушам, пора пора мекунам он ду аблаҳро. Чӣ кор мекунӣ? Сардорам, зуд савор шав, мошинро ҳай кун. Тезтар, тезтар. Зуд, зуд, зуд. Чӣ шудааст? Сардорам, арӯзҳоро дузидаанд ку. Кадом арӯзҳоро? Хонум Тулина қатъи бону дузиданд. Чӣ? О. О, калтакелас. О, бешараф. Ҳоло мебинем, ки аниқ ин корро ҳам калтакелас кардааст. Сардорам, ба сари шумо астероидам афтад, аз калтакелас мебинед. Чиҳо мегӯӣ? Гап назан. Аз пушти ту калтакеласро аз даст додем. Ту аз макони ҳодиса чаро дур шудӣ? Барои наҷоти арӯсҳо охир, аммо дар ҷои худам ҳиҷриро вазифадор кардам. Э, холатро об барад. Э, ҳайвонбача, ҳиҷри калтакеласро чӣ хел дастгир мекунад? Э, мардак ҳиҷри домулой, агар дастгирам карда натунист, даахш дуо мекунад. Як рӯз, як рӯз меқапимш. Левент, ҳозир туро чунон мезанам, ки Ошно, ту инҷо чӣ кор дорӣ? Ту чӣ кор мекунӣ? Бонуҷон, ман дузидам, Келас. Э, Шавкат, туро 100 бор нагуфта будам, ки аз бону дур шав. Худо туро лаънат накунад, боз аз пасамон Канъони девона мегардад. Канъона ёд карда бошӣ, на қафо омадеста. Оҳ, Шавкат, оҳ, Шавкат, агар савор шуданамро дида бошад, фикр мекунад, ки бонуро бо ҳам дуздидаем. Иншоалло дидагӣ, ай мо ба умед хитем, Келас. Ита рафти хонакат. Фу! О, калтакелас, туро пеш аз ӯ нал дастгир мекунам. Охир шумо чӣ хел бонуи маро медуздед? Шуморо пӯст карда пӯстатонро офтоб мекунам, намак мепошам, барои мурдан зории тавалло мекунед, маро зории тавалло мекунед, э харҳо. Дор мошинро, дор, дор, ман мефароям. Ҳа, одами беақл таёфтӣ. Ман кунум, ман намекунам. Ман кунум, ки калон биёй мара киша? Оҳ, Шавкат, оҳ, Шавкат, як газро зер кунед. Э, безор кардӣ трам, газ кати ҳамиқа мерава. Тезтар бирон, Камол бародар, вагарна падарат моро дастгир мекунад. Аднан бародар, агар падарам фаҳмад, ки хонум Тулинро ман дуздидаам, қасам мехӯрам, ки маро оқ мекунад. Набояд, ки мо дастгир шавем. Э, ман амамро дуздидам, ту бошӣ чиҳо мегӯӣ, а? Бародар, ман ҳам занеро, ки падарам бо ӯ хонадор мешуд, дуздидаам. Э, аз барои Худо, газро зер кун, зуд бирон, бисёр гап назан, газро зер кун. Роҳзанҳо, Тулинро аз ман гирифта наметавонед. Не, ин чӣ шармандагӣ аст, а? О, Канон, о, Канон, ҳатто як арӯсро соҳибӣ карда натавонистӣ. Ҳайф бар ту, абла. Ҷомадонро биёред. Дар асл ҷазои ту марг буду, аммо модоме ки дили санамро рабудаеву барои ту ҷонашро дар хатар мегузорад, ман ҳам гуноҳи туро мебахшам. Ин корро бо хубӣ ҳал мекунем. Ба ту таклифе дорам, ки аз он рӯй гардонда наметавонӣ. Агар аз санам дур шавӣ, ин пулҳо аз они ту. Агар тамоми дунёро ба ман диҳӣ, аз санам даст намекашам. Ин пулҳои ифлосатро гирифта аз ин ҷо дафт шав. Мурди ту, лаънатӣ. Ҳиҷрӣ, ин ҷо чӣ гап аст? Ҳеҷ гап нест, духтарам. Ҳамроҳи ҷаноби муаззин инҷо каме суҳбат кардем, то наздиктар шинос шавем. Биё, ман туро ба хонаат мебарам. Бин, ҳам тӯй вайрон шуд. Ман бо Ҳиҷрӣ меравам. Биё, Ҳиҷрӣ, меравем. Не, не, ин корро ин хел намемонам. Ин корро бо Шанил ҳал мекунем. Кане бинем, духтарам туро бо зани дигар бинад, чӣ хел мешавад, ҷаноби муаззин? Биё, рафтем, ба амалиё шурӯъ мекунем. Кани мошинро дор, дор мошинро, ман мефароям. Ба бону монуи ту кор надорам. Э, ту фуро гум шав, ман медонам бонура худам чӣ кор кунам. Э, девона, бе ин ҳам худа танҳо дуздидӣ. Ман дуздидам бонуро. Э, Худо, ин ҷоист. Як бори дига ман туро савор кунам, як бори дига. Фуро, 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 гум шав, фуро. О, ай, калтакелаз гурехта истодааст. Ака, чӣ кор мекунем? Аз паси калтакелаз мешем, аз паси Шавкат мешем. Сарам гаранг шид, ба Худо. Эй, беақли ҳайвон, аввал бонуро бояд гирем. Кани аз пасаш шавед, зудтар. Гурехта истодааст. Сардорам, арӯсҳо чӣ? Кадом арӯсҳо? Ба ман чӣ аз арӯсҳо? Кори мо бо калтакелас аст. Ё Худоё, лаббай, Зуҳро. Ҷонам, ба дасти язнам наафтиде, ҳамин хел нест, Зиё? Бисёр машғулам, баъд занг зан. Зиё, ин садои чист? Ҷонам, дар ҷое ҳастам, ки салют зада истодам. Офарин ба ту, Зиё. Ман ин ҷо дар фикри ту ҳастам, ту бошӣ дар он ҷо ба осмон хурсандӣ кардан салют паронда гаштаӣ. Зуҳро, унал аз пасам аст, баъд занг зан. Чаро ки унал аз пасам бошад, ҳамеша ту занг мезанӣ. Ё Худо, онҳо ба куҷо ғайб зада бошанд? Ба фикрам дигар аз пасамон нест, Аднан бародар. Хуб, хуб, ист, амамро аз назар гузаронам. Чиешро аз назар мегузаронӣ? Э, як амамро бинам, ё худоё, ӯ амаи ман аст. Ман нафаҳмидам, ки амаатро ин қадар дӯст медоштаӣ. Хайр, майлаш, фикр мекунам, ки модарат бошад. Э, чӣ алоқа дорад, ё худоё? Агар ту амаатро дӯст надорӣ, ман чӣ кор кунам? Мошинро дор. Тамом, тамом. Аз оне ки бо ту ҷанҷол мекунам, истам хубтар аст. Кушо, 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 кани кушо, зудтар кушо. Ба амаам чизе нашудааст, иншоалло. Намеҷунбад, ба ҳуш наомадааст ку, ё ин ки ту доруро зиёд додӣ? Парво накун, Аднан бародар, ҳозир ӯро ба ҳуш меорем. Ин кӣ аст? Бону. Чӣ гуфтӣ? Мо арӯси Канъони девонаро дуздидаем. Ин чӣ хел шудааст? Арӯсҳо иваз шуданд. Иваз шуданд? Э, камоли сиёҳ, ақаллан як корро дуруст бикун, ақаллан як корро. Бародар, чаро маро гунаҳгор мекунӣ? Магар якҷоя надуздида будем ин занро? Дар торикӣ саросима шуда иваз кардаем. Як сония, як сония. Агар мо амаамро надуздидаем, чаро падарат аз пасамон ҳаст? Бонуро дуздидаем, бояд Канъон аз пасамон бошад. Дуруст. Хайр. Кори мо дигар хел шудааст. Маълум, ки арӯси дигарро низ дуздиданд. Чӣ? Дигар арӯсро низ дуздиданд? Хато накунам, хонум Тулинро низ дуздиданд. Худоё, модар! Каме ором бош, Ҷасур, каме ором бош, ҳал мекунем. Охир чӣ хел дуздидааст? Кӣ дуздидааст? Аз куҷо донам, Аднан бародар, ман бо ту будам. Амам, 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 аниқ он бобои Қодир амамро дуздидааст. Ҳе, Аднан бародар, бобои Қодир чаро амаи туро медуздидааст? Барои фаҳмидани макони Мелис. Ҳе, ту ҳам войма кардӣ, а? Бобои Қодир бо ман кор дорад. Чӣ кор мекунад Мелису амаи туро? Э, биёмон, аз барои худо, аз ӯ одам ҳама чизро мунтазир шудан мумкин. Суқуротро ҳам пайдо накардем, акнун амаамро чӣ хел пайдо мекунем, а? Наистода амаам мегӯяд: духтар, модаратро дуздиданд, ту бошӣ чӣ мегӯӣ? Вай, Ҷасур, ту ором шав, амаатро меёбем. Амаат дар ҳамин атроф аст ку, ту ором шав. Э, чӣ хел меёбем амаамро? Принсессам, султонам, хонум Тулин! Зуд бош, зудтар, зуд, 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 рафтем, рафтем, гурез. Шоҳдухтар, азизам, куҷо ҳастӣ? Шоҳдухтар! Гулам, принсессам, султонам, принсессам, султонам, шоҳдухтар, омадам, омадам, давида омадам, азизам. Худоро шукр. Ин кист, а? Хонум, хонум Тулин нест? Ин принсессам нест? Ина, ё астағфируллоҳ, ин Тулин нест, ин бону аст. Ҷин занад, ин мошин аз куҷо пайдо шуд? Тфу! Ака, бахши зиёд, ҳамин хел нешара, моро айдаст додем. Худо лаънат кунад шуморо! Як коре кардаатон аз саратон монад, аз саратон монад. Ала! Чӣ шуд, Азмӣ? Тулинро ёфтӣ? Не, Тулинро наёфтам, хонум Бонуро ёфтам. Чӣ? Чӣ? Хонум Бонуро ёфтӣ? Ҳа, ҳазорон бор шукри Худо, ё Рабби, шукри беҳад. Лекин мо аз паси кӣ будем, а? Чӣ медонам ман, а? Шумо Тулинро ёфтед? Принсессарамро ёфтед? Ало! Ба ман гӯш кунед, ин Шавкат Тулинро рабудааст. Писарам, кани бидав. Сардор, ман бисёр хаста шудам, шумо рафта калтакелатро дастгир кунед, ман дертар ба лаззатон меоям. Э, ман туро аз пасам биё. Ту куҷо шудӣ? Акнун корат тамом шуд. Дастгират мекунам. Э, хазанда, дар куҷо ҳастӣ? Худо наҷот диҳад. Абла. Чӣ гап аст? Беҳуда худатро ғам надеҳ. Тирҳоятро ҳисоб кардам. Дар тирдон тир нест. Ту чаро маро маҳкам кардӣ? Бо рафиқи нават мехоҳам хушҳол бошӣ. Он аз ҷон. Хайр. Хомӯш! Рав! Хомӯш! Левент! Э, Левент! Халосам кун, вагарна саг маро мехӯрад! Левент! Сардор, дар он тараф чӣ кор мекунӣ, а? Левент, маро халос кун! Зудтар маро халос кун, дарро кушо! Акавнар, бепарво бош. Саг сагала мегазад. Беҳтараш инҷо шинам. Саг бачам, як тарафист. Хоҳиш мекунам, маро мебахшӣ. Як тарафист. Сардорам, ин дар қулф дорад. Э, писарам, паррон охир! Шуд, сардорам, шуд, сардорам, ҳозир мепаронам. Оҳ, дар гардани қулф пародам. Хаб, бас, саг башара. Хомӯш! Ором, ором, ором! Акамал, буро, буро, тамом, ҷонат халос шуд, биё. Дарро бубанд. Не, сардорам, тамом. Хариб маро мехӯрде? О, калтакелас, маро туҳмаи саг кардане буд, бешараф. Ҷавоби инро аз ту мепурсам, ба куҷо рафт? Ӯ ба куҷо гурехт? Мумкин ба ин тараф, ака. Бидав, Левент, бидав! Оҳ, ниҳоят рӯзи хушбахттарини Шавкат. Биё, биё, бонуҷон. Я худоё, мегум ки дар даруни ҳамин багажи мошин никоҳш кунум, мешида боша? Мешава. Ягон домуло ёфтам дар кор. Бонуҷони мара бин, либосҳои сафедии арӯсӣ дар танаш, шери нара интизор аст. Садқаи шери наршам, дар танаш либосҳои бет минай. Шавкатҷони паҳлавон, бубин рӯи бонуҷон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ё худоё, ин бонуи ман бубин ки тӯлин гаштааст, ё дар даруни бону тӯлин ҷин гаштааст. Хайна, тӯлинам сари фарзанд рафт. Ё худоё, магар ман ягон корро дуруст карда метавонам? Рафта рафта янгаи тӯлинро дуздидам, а? Рӯз сиё Шавкат. Чӣ кор кунам, а? Як дақиқа. Охир муллои девона хазинаи маро дуздида буд ку, дуздид? Ин хел бошад, янгаи тӯлинро дода, хазинаро мегирам. Э, офарин, Шавкат. Дарҳол, дарҳол ҳамаашро фаҳмидӣ. Чӣ кор кунем? Бонура монем, тӯлина истифода бурдан дар кор. Ман хаёл кардам, ки ба ту чизе шудааст, бисёр тарсидам. Чизе нашуд, вале метавонист шавад. Охир ман аз ин корҳои бемаънӣ дилгир шудам. Ту парво накун. Ман он бешарафро дастгир карда дар Ҳоло ҳам гап мезанӣ, ҳоло ҳам. Ман меравам, каме бояд истироҳат кунам. Шуд, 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 ором шав, ором шав, ором шав. Шуд, гӯш кунед. Хонум бонуро ба хона баред, каме истироҳат кунад. Янга, пеш будро. Оҳ, Шавкат, агар як бор ба дастам афтӣ. Вале Шавкат бонуро надуздидааст, тӯлинро дуздидааст. Пас бонуро кӣ дуздидааст? Ба хайр аст, падар, чӣ гап шуд? Напурс, писарам, напурс. Шавкат бонуро дуздам гуфта, ба хатогӣ хонум тулинро дуздидааст, принсессаро дуздидааст. Шавкат гуфтӣ? Ой, бешараф! Ой, Шавкати бешараф! Як ба дасти ман афтӣ, баъд чӣ кор карданамро медонам. Хубу чаро амаамро раҳо накардааст? Ҳа, амаамро чӣ коре кардааст? Амаамро чӣ коре кардааст? Ором шав, ором шав, бародар, ором бош. Давай. Маро гӯш кун, мистер Бин. Он гӯшҳои лаънатиятро калон кушода, маро хуб гӯш кун. Ҳамсари ояндаат дар дасти ман аст. Шавкат занг мезанад. Маро гӯш кун, Шавкат. Агар ба принсесса коре кунӣ, туро мекушам. Ай, иққа овоз мағавз кардам, ин лаънатия якҷо фаҳмид ки ман Шавкатам. Гӯш кун, Азмӣ, ту ба овози ғавз нафаҳмидӣ. Борикша гӯш кун. Аммо пулои отои мара аз таи замин ёфтӣ, биёршон ки Тулин мурд. Доруш мекашам. Дарҳол пагоҳ рӯзона аз хазинаи бобом чизе монда боша, ба назди ман меёрӣ. Бо ягон чизша ба ҷо накунӣ, ҳамаша як тангаш начакида бигӣ биёр. Гӯшкае ҳод. Телефон та бо беззвучный намонӣ, нагӯӣ ки нашунидам. Фаҳмидӣ? Вай аблаҳ чӣ мегӯяд? Чӣ мегӯяд? Роҳзан пул мехоҳад. Дар ивази Тулин хазинаи маро мехоҳад. Вой бешараф, вой. Медиҳӣ, ҳамин хел не? Хазинаро, хазинаро медиҳӣ, хазинаро ба ӯ медиҳӣ, ҳамин хел не, ҳа? Медиҳам албатта, ҳамаи дороямро фидои ӯ мекунам. Маро гӯш кун. Пагоҳ вақте ки ту хазинаро ба ӯ медиҳӣ, мо барои вай аблаҳ дом меандозем, дом. Ту парво накун, Ҷасур бародар. Коре карда аматро наҷот медиҳем. Вай, Ҳиҷрӣ, як чизро аз ту пурсам. Агар дар тӯямон маро дузданд, ту чӣ кор мекардӣ? Туро наҷот медодам. Чӣ хел наҷот медодӣ, а? Яъне ба дуздон ҳуҷум карда, онҳоро латукӯб карда, туро халос мекардам. Хуб, агар онҳо аз ту дида боқувваттар бошанд ва туро латукӯб кунанд, чӣ? Яъне бигзор маро латукӯб кунанд, муҳим ба ту чизе нашавад. Бисёр хандовар аст, Ҳиҷрӣ. Агар латукӯбат кунанд, чӣ хел халос мекунӣ? Хайр, майлаш. Барои бо ман омаданат ташаккур мекунам, ҷонам. Хоҳиш мекунам. Шом ба хайр, Ҳиҷриҷон. Хайр, шом ба хайр. Чӣ шуд? Чаро маро ҷеғ задӣ? Салом, Шанел. Ба ту коре дорам. Боз чӣ мехоҳӣ? Як муаззин ҳаст. Мехоҳам каме бо ӯ сару кор гирӣ. Муаззин гуфтӣ? Муаззинро ман чӣ кор мекунам? Дар роҳ мефаҳмонам. Устод? Ҳиҷрӣ? Дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши сафар кардан ба ватанро доред ва мехоҳед, ки аз ширкати Боэрнок чиптаи ҳавопайморо харидорӣ намоед, марҳамат ба ширкати бародарони тоҷикамон, ки солҳои дарозкору фаъолият мекунанд, занг занед ва мо баҳри ҳар як чиптаи фурӯхташуда кафолат медиҳем, зеро барои ҳар як шахси харидор пеш аз ҳама боварнок будани ширкат хело зарур аст ва мо ин ширкатро барои шумо дӯстон тавсия медиҳем. Ширкат ва зиёда аз 5 сол мебошад, ки кору фаъолият мекунем. Оҳ, Шавкат, оҳ, Шавкат, ту амаи маро чӣ хел рабурдӣ? Медонӣ, ман туро бо дастони худам мекушам. Ин духтарро бин, мисли девонаҳо шудааст ку. Каме ором шав, Ҷасур. Пагон он аблаҳро дастгир мекунем. Дидӣ, одамкушии дӯстдоштат камӣ кард, ки боз бо бародараш арӯсро дуздидааст. Ба ӯ чӣ алоқа дорад? Янгамро Шавкат дуздидааст. Шавкат ки аст, а? Шавкат бо он ақлаш арӯс дуздида метавонад? Ҳамаш нақшаи он калтакеласи ту аст. Охир зиёд чаро янгаи Тулиенамро дуздад? Сафсата нагӯ. Чаро медуздад? Албатта ки барои пулҳои падарам. Ман дигар ин сафсатаҳои шуморо гӯш карда намехоҳам. Ҳоло мебинед. Пеш аз он ал ҳардуи онҳоро ман дастгир мекунам, ман. Оҳ, калтакелас, хуб шуд, ки Тулинро дуздидаед. Вагарна ин тӯй вайрон намешуд. Як бор ба кор омадед. Вазъият ҳамин хел аст, Ҳиҷрӣ. Яъне қурбони туҳмат шудем. Ҳарчи зудтар худамро тоза карданам лозим. Устод, парво накунед, мегузарад иншоаллоҳ. Агар Сами гуфтани одам ҳама чизро эътироф кунад, дигар мушкиле намешавад, а? Агар ҳама чизро эътироф кунад, мушкиле ҳал мешавад. Аммо коре карда натавонистам. Ин Унал ҳам фурсат намедиҳад охир. Агар зид набошӣ, як чанд рӯз дар хонаи ту меистам. Маъзарат мехоҳам. Чиҳо мегӯед, устод? Хонаи ман хонаи шумоам ҳаст, устодҷонам. Туро ҳам якам нороҳат кардем, аммо Астағфирулло, устод, чӣ хел нороҳат будааст? Ин хона хонаи шумоам ҳаст. Раҳмат, Ҳиҷриҷон. Дар куҷо ҳастӣ? Дастгир нашудӣ ҳамин хел, не? Не, ҷонам, Уналро паси сар кардам. Парво накун, хубам. Ҳозир дар куҷо ҳастӣ? Дар хонаи Ҳиҷрӣ. Дар хонаи Ҳиҷрӣ гуфтӣ? Парво накун, ман инҷо дар амон ҳастам, ҷонам. Ту маро як су гузору дар бораи Сами гап зан. Вақти хонаи бобоям рафтанаш дидам ӯро. Фикр мекунам чизеро гирифтан мехост. Маро диду тараф гурехт. Маълум ки он ҷо чизе ҳаст ки ба ӯ эҳтиёҷ дорад. Аниқ боз меояд. Боз ки омад, ба ман хабар деҳ. Майлаш, ҷонам? Тамом, ҷонам, парво накун. Ман то омадани ту ӯро ба гап мегирам. Майлаш? Фаҳмидам. Қурбони чашмат. Бисёр бодиққат бош, Зуҳро. Зиё, як чизро аз ту пурсидан мехоҳам. Сарамро гарон кардааст. Шавкат ҳаст ку? Чӣ шудааст ба Шавкат? Янгаи Тулинро дуздидааст. О, худои ман, Тулинро дуздидааст. Вай беақл бояд бонуро медуздид ку? Ман ҳам ҳамин хел мегӯям, аммо як сония, ту инро аз куҷо медонӣ? Ё ин ки шунидаҳоям дуруст аст? Ту якҷоя бо Шавқат янгаи Тулинамро дуздидӣ? Ман чӣ кор дорам, Зуҳро? Чӣ ман Тулинро медуздам? Девонам магар? Бе ин ҳам як линча бало ба сарам омадааст. Гӯш кун, писарам, ҳама чизро фаҳмидам. Яъне бонуро калта келас бо Шавкат шояд барои Шавкат дуздида бошанд. Аниқтараш дуздидаанд. Аммо Тулинро кӣ дуздидааст, додарам? Ман инро намефаҳмам. Сардорам, кадоми дуздидааст, мехоҳад ки бо пул иваз бикунад. Чӣ хел иваз кунӣ, а? Писарам, кӣ Тулинро дуздидаву иваз карда мехоҳад? Охир ӯ Тулин аст. Сари кали Фаруха хӯр, тамом. Ай, дам табдуги. Аз ман чӣ мехоҳӣ? Эй зан, ором шав, ба ту зарар намерасонам. Як ду чизи ман дар дасти туя, ман амура мегирам, тамом. Ту аз ман чӣ мегирӣ? Кӯмак! Чизе ки аз ман аст, ба ман медиҳед. Чиро медиҳам? Девона! Ту намедиҳӣ, домулои девона медиҳад. Чӣ медиҳӣ ва аз ман чӣ мехоҳӣ? Ин девона аст, кӯмак кунед! Домулои девона ай ман қарздора, қарзша биёрад, тура мебарад. Девона, кӯмак! Наҷотам диҳед, кӯмак! Ай, ёриам кунед, ёрӣ кунед! Ай, ту чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ? Не, не, кӯмак! Кӯмак! Дам табигӣ. Устод, бо иҷозати шумо бозӣ мекунам. Ин хона хонаи шумо аст, роҳат бошед охир. Раҳмат, Ҳиҷрӣ, раҳмат. Ба шумо раҳмат, устод. Муаззинро аз роҳ мезанӣ. Духтарам бошад, туро бо муаззин дида рашк мекунад, аз муаззин ҷудо мешавад. Дигар чӣ кор карданатро худат медонӣ. Ин кор барои ман хеле осон аст. Оҳ, Самӣ, баъди ҳама чизро эътироф карданат ҳисоби ҳамаи инро аз ту мепурсам. Инҷо чаро ин хел ноҳамвор аст? Кӣ бошад, а? Бифармоед, киро дидан мехоҳед? Ҳиҷриро дидан мехоҳам. Ҳиҷриро? Дар хона нест магар? Вале ба ман гуфт, ки дар хона аст. Не, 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 ҳиҷри ҳаминҷост, ҳаминҷост. Аз рости шумо киро дидан мехостед? Гуфтам, ку ҳиҷриро дидан мехоҳам. Ҳиҷрӣ. Ҳиҷрӣ гуфтӣ? Бале, ҳиҷриро. Магар шумо маро гӯш накарда истодаед? Не, ҳиҷрӣ ҳаминҷост, дар ҳамин ҷо аст. Агар ягон гуфтание дошта бошед, ман ба ӯ мерасонам аз номи шумо. Ман худам мегӯям. Яъне ба шумо ниёз нест, гапҳоямон байни худамон. Масъалаи шахсӣ аст. Хато нафаҳмед, вале шумо аз ҳиҷрӣ чӣ мехоҳед? Ин чӣ хел савол? Шумо чиҳо мегӯед? Ҳиҷриро чӣ кор карданамро аз шумо пурсам агар? Як сӯ истед лутфан, ман ба дарун медароям. Як тараф истед. Бифармоед. Албатта, саволам ҳам хуб бемаънӣ буд, албатта. Ин чӣ бетартибӣ аст, Санам? Баъди бо ҳиҷрӣ бар ин одам хонадор шудан чӣ кор мекунӣ ту? Ин хел намешавад. Ин қадараш аз ҳад зиёд аст. Ҳиҷри аниқ ба ман паёми ошиқона фиристодааст. Дӯст доштаат ҳозир дар хона бо як зани зебо хушҳолӣ карда истодааст. Бовар накунӣ, рафта бин. Аа, ин кӣ бошад? Кист ин аблаҳ? Ифлоси дурӯғгӯй? Ба ин дараҷа дурӯғгӯ ҳастанд, яъне. Ҳиҷрӣ чунин кор ҳам мекунад магар? Ё худоё! Бахшиши зиёд, аммо ба ҳиҷрии мо чӣ мешавед? Аҷабо, ман шуморо пештар ҳеҷ гоҳ надидам. Дӯст доштааш. Чӣ? Не, не, ҳиҷрӣ ҳаргиз ин хел кор намекунад. Худоё, ин чӣ хел туҳмати рӯйрост аст? Ягон хел садо намеояд. Не, охир, бинам ҳам бовар намекунам. Аммо мардҳоро бовар кардан намешавад. Ҳиҷрӣ аз ин гуна мардҳо нест. Бар зами ин муаззин аст, беҳуда аст. Ман чаро ин ҷо омадам охир? Не, охир, чаро даро занам? Агар даро занам, зане ки дар дарун аст пинҳон мешавад. Уф, ист, Санам, каме ором шав, сафсата нагӯ. Дар дарун зан ман нест охир. Аммо агар бошад чӣ? Яъне дӯст дошта гуфтед? Ба кадом маъно? Чунки ман инро пурра нафаҳмидам. Нафаҳмидам чӣ хел ба кадом маъно? Ба ҳама маъно. Яъне ҳиҷриҷон ва ту? Бале. Дар асл гирем мо навшинос шудем, вале дар нигоҳи аввал ошиқ шудем. Яъне дарҳол ба якдигар пайваст шудем. Ҳиҷрӣ аз зебосанами Туркия кай ҷудо шуда ба ин духтар шинос шуда бошад? Обо, ҳиҷрӣ аз мо дида духтар бозтар будааст. Не, не, дар дарун ягон духтар нест. Ин хел кор шуданаш имкон надорад. Не, охир, ин хел намешавад. Ман бояд ба чашмонам бинам. Шубҳа дили инсонро мекафонад. Ман намехоҳам, ки дилам кафаду мурам. Санам? Зуҳро? Ту чӣ кор карда истодаи мисли дӯстҳо? Дар хона як духтар аст. Чӣ? Охир ин ҳиҷрӣ куҷо шуд? Аз ҳамом намебарояд магар? Ба ягон ҷо рафтанӣ будед? Шумо ҳамеша чунин савол медиҳед? Не, дар умум бисёр савол намедиҳам. Саволҳоятон бисёртар будааст. Ҳамашро аз ман пурсидед магар? Бале. Ҳиҷрӣ бояд маро ба маконе ки ҳамеша меравем мебурд. Нафаҳмидам. Шумо пурсидед ку ба куҷо меравед гуфта. Ба хайр аст, ин хел бошад. Ба хайр аст. Устод, об бисёр гарм аст. Як даромада шумо. Азизакам. Тавба, астағфирулло, шумо кӣ ҳастед? Чӣ кор мекунед? Ҳиҷрӣ? Инро ба ман чӣ хел раво дидӣ, а? Инро ба ман чӣ хел раво дидӣ, Зиё? Ман чӣ кор кардам, а? Ман чӣ кор кардам, а? Боз чӣ кор мекардӣ? Ин духтарро бин. Боз чӣ кор мекардӣ? Ин духтарро бин. Санам, ман аз ҳеҷ чиз хабар надорам. Магар намебинӣ, нав аз ҳамом баромадам, а? Ту дар ҳамом чӣ кор дорӣ? Ту дар ҳамом чӣ кор дорӣ? Ман чӣ медонам, ҳиҷрӣ дар ҳамом буд? Ба ҳиҷрӣ чӣ кор дорам? Ман аз ту пурсида истодам, Зиё. Ман ҳам ба ту мегӯям, Зуҳро. Дар ҳамом ҳиҷрӣ буд, ман не охир. Ҳиҷрӣ чаро ҳамом мекардааст, Зиё? Не охир. Ҳиҷрӣ? Писарам, ту чаро ҳамом кардӣ? Ҳафтаи сарам буд барои ҳамин. Ин зан кист, ҳиҷрӣ? Дарҳол ҷавоб деҳ маро. Дар ҳаётам ӯро якум бор мебинам, Санам. Ба худо намешиносам. Ин зан ки аст, Зиё? Дарҳол ҷавоб деҳ маро. Ҳиҷрӣ намедонад. Охир ман аз ту мепурсам. Ман ҳеҷ чизро намедонам. Ҳиҷрӣ? Писарам, ин зан кист? Намедонам, устод, шумо намешиносед ӯро. Ман аз куҷо мешиносам, а? Назди ту меҳмонӣ омадааст. Ман аз куҷо медонам? Устод, пеш назди ман занҳо намеомаданд. Баъди омадани шумо омаданд. Фикр кардам шумо ӯро мешиносед. Ё ин ки арӯсатон бошад. Не, ҳиҷрӣ, ман аз куҷо мешиносам? Якум бор аст ки мебинам. Ман ҳам. Хонум Зуҳро, шумо мешиносед ӯро? Аҷоиб гап мезанем. Ман ӯро аз куҷо мешиносам? Ё худоё! Санам, ту чӣ мешиносӣ? Аз куҷо мешиносам? Сафсата нагӯ. Ҷавоб деҳ маро, кист ин зан ва инҷо чӣ кор мекунад? Санам, бо ин зан ягон алоқае надорам. Дар ҳамон будам, омада дидам ки ин зан дар ҳамин ҷо аст. Намешиносам ӯро охир. Ҳамин хел? Бале. Чаро аз аввал ҳамин хел нагуфтӣ, Ҳиҷрӣ? Кӯшиш кардам ки гӯям, аммо ту. Медонам, медонам. Ман бе ин ҳам медонистам ки ту ин хел кор намекунӣ. Ҳа, мисли ту бар ин як муаззини масҷид асло ин хел корҳои зиштро намекунад. Як дақиқа, як дақиқа. Чӣ гап аст? Зиё? Лаббай? Ҳиҷрӣ ин корро намекунад, мегӯяд? Албатта, ҳиҷрӣ намекунад. Ӯ писари ботарбия аст. Чаро ин корҳоро мекардааст? Зиё! Сафсата нагӯ, Зуҳрое. Ҳатман бояд ягон кас ягон кор кунад? Бигӯ, набошад, зуд набошад, бигӯ ки аст ин зан. Намедонам. Инҷо хонаи ҳиҷрӣ аст. Аз ӯ пурс. Аз ман чӣ мепурсӣ? Ба ҳиҷрӣ чӣ алоқае дорад? Дигар гуноҳатонро ба ҳиҷрӣ бор накунед. Ҳеҷ боварам ба ту намеояд, Зиё. Ҳайф ба ту, худо зада. Ман коре накардам, мегӯям, Зуҳро. Ин духтар омад, гуфт ман назди ҳиҷрӣ омадам. Ман бошам бифармо гуфтам. Ҳамаш ҳамин ба ман алоқа надорад. Э хонум, шумо лутфан ягон чиз гӯед охир. Дигар чӣ бигӯяд охир? Ҳама чиз аён аст. Мазарат мехоҳам, ҷонам, аммо дӯстдоштаи ту одами боваринок нест. Ту чӣ хел одами бешарм будасти боз дар хонаи ҳиҷрӣ? Дигар боварам намондааст ба ту, Зиё. Ҳиҷрӣ, кани гап зан, ягон чиз гӯй охир. Устод, айби ман чӣ ки шумо арӯс овардед? Бешарм, беҳаё, боз фикр карде ки ҳиҷрӣ пушти туро мегирад. Тфу ба ту! Бас аст, рафтем, азизакам, рафтем. Чӣ? Азизакам гуфтин? Бале, азизам, яъне он маконе ки ҳамеша мерафтем. Биё ба он ҷо равем. Биё рафтем, биё. Чӣ? Ҳиҷрӣ, ту ин занро ҳамеша ба куҷо мебурдӣ? Бин, ҳама медонистам, ки дӯстдоштаи ман ба ман хиёнат намекунад. Бин, ҳам чашмаш ба ғайр аз ман ба каси дигар нест. Ташаккури зиёд, ҷонам. Узр, Санам ҷонамо, ҳиҷрӣ мисле ки мо фикр мекардем набудааст. Ҳиҷрӣ, дар ҳақиқат аз ту ин хел боварӣ надоштам. Ҳиҷрӣ, инро чӣ хел ба ман раво дидӣ, а? Устод, ягон чиз гӯед. Ҳиҷрӣ, бубахш, ба худо ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. Чизе гӯям дарди сари худам мешавад, бахшиш. Аз пушти дӯстдоштаи ту шуд. Бин, меҳмон нашуду ҳиҷриро аз роҳ бероҳ кард. Чӣ хел вайрон кардам? Ман касеро бероҳ накардам. Кӣ бероҳ кард набошад? Ҳиҷрии ман вақте ки дар роҳ мерафт, ба ягон духтар гашта нигоҳ намекард, ҳамеша сараш хам мерафт. Санамҷон, ҷони ман, аз оне ки зиёро туҳмат мекунӣ, ба дӯстдоштаат нигоҳ кун, хубтар аст. Бин, боз халат пӯшидааст. Чӣ хеле ки мегӯянд, чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Ҳа, албатта, боз вай ҳам мегуфтанд, ҳоҷат ба баён ҳаст. Ҳай, бас аст охир, Санам, аз ҳад зиёд шуд. Ба зиён ноҳақӣ карданатро асло иҷоза намедиҳам. Чӣ хел ноҳақӣ, а? Дар дискоклубҳо дӯстдоштаи ту духтарбозӣ намекард магар? Дар гузашта буд, ҷонам, акнун бошад намекунад, ишқам. Албатта, ҷонам, баъди ту асло. Биё, азизакам, равем, охир дилгир шудам, биёра. Дасти маро сар деҳ, гум шав. Ту ба ҳиҷрии ман чӣ хел даст мерасонӣ? Як суист? Ту чӣ хел ҳиҷрии маро даст мезанӣ? Чӣ хел пул? Чунки маро мекушанд, ман меравам, ман меравам. Рӯз ба хайр. Вай, яктоям. Ман ҳатто як лаҳза аз ту шубҳа накардам. Ман бе ин ҳам медонистам, ки ту ин хел кор намекунӣ. Маълум аст. Мо ҳам бовар накарда будем. Ҳамин хел не, ҷонам? Бале, чӣ хел бовар мекардаӣ? Набошад, ин духтарро кӣ равон кардааст? Дигар кӣ равон мекард, ҳиҷрӣ? Падарам равон кардааст. Туро аз ман ҷудо кардани аст. Аммо ҳеҷ кас монеи ишқи мо намешавад, ҳиҷрӣ. Падарам ҳатто. Ту аз ман ҳастӣ. Майдачаи ман ҳастӣ. Духтар корро буд карда натавонист. Чӣ кор мекунем? Фикр карданам лозим. Аз оне ки ман фикр кардам, хатарноктар будааст. Мо аз инро аз банд барем? Не, ҳаргиз ин корро накунед. Духтарам фаҳмад, ки ин корро ман кардам, то охири умраш нисбати ман нафрат мекунад. Набошад, чӣ кор мекунем? Пагоҳ дар хонаи ин муаззин маводи мухаддир ҷо мекунед. Баъдан ба полис хабар медиҳед. Ман ҳамин хел маҳбас мешавад. Фаҳмо, Сардор. Бин, бо диққат бош, боз духтарам аз ман шубҳа накунад, фаҳмидӣ? Итоат, Сардор. Шумо ба маҳалла равед. Кадом савдогаре ки хироҷ намедиҳад, дуконашо зада сӯзонед. Ака, яке боз ҷанговар ояд чӣ? Лаънатӣ, агар як бори дигар ҷанговар шуморо занад, ба пойҳоятон битон баста, барои хӯроки моҳиҳо ҳамаатонро ба баҳр мепартоям. Даф шавед! Дуконҳоро насӯзонда наоед. Даф шавед! Касе ба бобои Қодир хироҷ надиҳад, дуконаш месӯзад. То субҳ ҳамаи дуконҳо хокистар мешавад. Хокистар. Хайр, шаб ба хайр, Санам. Шабат ба хайр, ҷонам. Дуконҳоямонро оташ мезананд, ба полис хабар диҳед. Дуконҳоямонро месӯзонанд. Чӣ гап шуда, Кайраҷ? Одамҳои бобои Қодир дуконҳоямонро оташ мезананд, ҳиҷрӣ. Дуконҳоямонро месӯзонанд, мағозаҳоямонро месӯзонанд. Бачаҳо, чӣ кор карда истоде? Ягон кас наздик нашавад, ҳамаро оташ занед. Чӣ кор мекунед? Мағозаҳоро месӯзонанд. Наздик нашавед. Равед аз инҷо. Ҳама сӯзад, нобуд шавад. Наздик нашавед. Аз ин корашон баргардонед. Мағозаам месӯзад, мағозаам месӯзад. Ёрӣ диҳед, мағозаам сӯхта истодааст. Нафақаи кӯдакҳоям сӯхта истодааст. Ёрӣ диҳед, илтимос, ёрӣ диҳед. Ҳама чизам сӯхта истодааст. Илтимос, накунед. Накунед, бачаҳо, айб аст, гуноҳ аст. Накунед. Ризқи мардумро чаро мехӯред? Бевиҷдонҳо. Илтимос, накунед. Ёрӣ диҳед. Сӯхта истодааст. Ёрӣ диҳед. Месӯзад, ҳама чизам сӯхт. Ҳама чизам сӯхт. Ҳама ҷо оташ гирифт. Зуд бошед, оташро хомӯш кунед. Зудтар, аз барои Худо. Паҳн шавед. Тани ҷанговаратон куҷост, ки шуморо наҷот диҳад? Гум шавед, аз ин ҷо равед, гуфтам, равед, ки ҳамаатонро мепаронам. Моро бубахш, бобои Қодир. Ҷанговар як якбора пайдо шуд, коре карда натавонистем. Ин одамҳои беҳунарро бароварда дафт кунед. О, ҷанговар, ки ҳасти ту, а? Ҳама ҷо муқобилам мебароӣ. Баъди аз балои мо аз ин халос шудан, дарҳол дунёро барои ту торик мекунам. Навбати ту меояд, ҷанговар. Дафтари туро ман мепӯшам. Ба одамҳоят бигӯ, ки ин маводи мухаддирро дар хонаи мо аз ин ҷойгир кунанд. Баъдан ба ман занг зан. Фаҳмо, сардорам. Ака, хонум Бону дар хона нестай. Чӣ хел нест? Ба фикрам, аз ин ҷойҳо рафтааст. Чӣ? Ин мактубро барои шумо навиштааст. Ҳамсоя дод. Ҷаноби Канон, бахшиш мепурсам, дигар ба ин тоқат кардан наметавонам. Ман як зиндагии боҳузур ва ором мехоҳам. Фаҳмидам, ки бо шумо ин хел зиндагиро соҳиб намешавам. Алведо, Бану. Я доруи карвалол, я дегов биги, биё. Чӣ хел об? Чӣ хел карвалон, а? О, калтакелас, о, калтакелас! Агар он Шавкати бешарафро аз ман халос намекардӣ, ин корҳо намешуданд. Ин одам чаро занг назад? Девона мешавам охир. Ба амам чизе намешавад, ҳа? Каме ором бош, Ҷасур. Ба амат ҳеҷ чиз намешавад. Ба ҷои зиқ шуданат бояд шод шавӣ. Бо як тир ду нишон задему. Намебинӣ, падарам пулҳоро дода бепул мемонад. Баъдан амаи ту бо падари ман ҳаргиз хонадор намешаванд. Дуруст мегӯӣ, дуруст мегӯӣ, аммо ман аз он Шавкати аблаҳ ҳисоби ҳамаи инро мепурсам. Ҳей, офарин! Зуҳро бо ин шакл маро ҳаргиз намешиносад. Пашаҳо, ман омадам. Салом алейкум, дӯстони азиз. Дӯстон, ба шумо яке аз каналҳои беҳтарини ютубро бо номи Як лаҳза ханда пешниҳод мекунам, ки дар он канал шумо метавонед беҳтарин саҳначаҳои ҳаҷвӣ, филмҳо, қиссафилмҳо ва силсилафилмҳоро аввалин шуда бо сифати олӣ тамошо кунед. Ва инчунин рӯзҳои наздик дар он канал силсилафилми Садоқат ва Бахтиёрро низ метавонед тамошо кунед. Ба канали Як лаҳза ханда обуна шавед. Боварии комил дорам, ки ба ҳамаи шумо писанд меояд. Бифармоед. Хонаи Зуҳро Шонлӣ аст магар? Бале, дуруст аст, бифармоед. Хонум, ман аз ширкати дорушапӣ омадам. Барои ин хонаро дору задан фармоиш шудааст. Кӣ фармудааст? Кӣ фармудааст? Ҷаноби Азмӣ фармудааст, хонум. Дар хонаатон бисёр ҳашаротҳои зараррасон будааст. Ҳашароти зараррасон будааст? Ман бисёр метарсам аз ҳашарот. Ана барои ҳамин мо бо ин сабаб инҷоем. Барои шуморо аз тарс раҳо кардан омадем, хонум. Хуб, тамом, тамом, дароед. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд. Ай, ҳашароти зараррасон будааст? Чаро пас маро нагазид? Рӯзато бахайр. Аз ширкати дорупошӣ омадам. Барои муҳофизати худи шумо лутфан 2 соат ба берун бароед, чунки ин ҷоро ман дору мепошам. Ҳа, рӯз бахайр. Аз ширкати дорупошӣ омадам. Лутфан. Ташаккур, ташаккур мекунам. Ташаккур. Хуш омадед, хуш омадед. Аҳа, инҷа ҳа бӯи кайк ҳаст. Аҳа. Вай, клапи ҳам будааст ку? О, маълум, маълум. Ҳозир хонум Зуро, ин ҷоро дору мепӯшам, бисёр хатарнок мешавад. Лутфан шумо ҳам ба берун бароед. Як лаҳза, ин аз куҷо медонад, ки номи ман Зуҳро аст? Ман ба ӯ номамро нагуфта будам ку? Хайр, Ҳиҷрӣ, муносибатҳо бо Санам чӣ хел? Кай хонадор мешавӣ? Шукри беандоза, устод. Иншоалло хонадор мешавем. Ба худо, Ҳиҷрӣ, ту аз ман гузаштӣ, яъне аз ман пеш хонадор мешавӣ. Устод, пурсидан айб нест, шумо кай хонадор мешавед? Ба худо, Ҳиҷрӣ, дар фикраш ҳастаму, аммо бин ба чӣ кор машғулем. Кори мо мушкил аст. Ана лабай, Зуҳро. Ӯ инҷост. Намешунавам, ҷонам. Сами инҷост. Чӣ мегӯӣ? Намешунавам. Сами инҷост, мегӯям. Тамом, фаҳмидам, фаҳмидам. Меоям, ҷонам, тамом. Ҳиҷрӣ, таъҷилан баромаданам лозим аст. Ту идома бидеҳ. Тавба, тавба. Ба хайр аст, Аднан бародар? Чизе нест, Камол бародар. Мо дар фикри чӣ кор ҳастем, одамҳо дар фикри чӣ? Куҷо аст? Вай Шавкати лаънати занг назадааст, ҳа? Гӯяд, ки вай дар куҷост. Рафта, рафта бо дастонӣ худам ба сараш мепаронам он бешарафро. Занг назад. Дӯстам хонум бону маро тарк карда рафт. Зиқ нашав, дӯстам. Ҳамаш аз пушти он бешарафи калтакел аст ва Шавкати бешараф рух дод. Агар ҳардуяшонро дар як қабр нагуронам, ман номамро мегардонам. Ист, ман пул дода хонум Тулинро раҳо кунам, баъд ҳар чӣ коре ки мехоҳӣ кардан гир. Ҳардуяшонро пора пора мекунам, тилим тилим карда майда майда мекунам, ба назди сагҳо мепартоям. Ҳай, ман бисёр асабиям. Ҳама фиребамро хӯрд ку. Ман рафта шиноснома ва пулҳоро Мегирам аз инҷо думро хода мекунам. Канъон инҷо чӣ кор дорад? Оф, иншоаллоҳ маро намешиносад. Ӯ ки аст? Ба хайр бошад, иншоаллоҳ. Пештар дорушаб даромад, акнун ин. Инҷо чӣ гап аст? Эй, занбурпарвар! Ҳозир аз пасравам мефаҳмад. Хайр, майлаш. Ту кӣ ҳастӣ? Не, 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 дар чанг задӣ. Занбурпарварам. Хонум Зуҳро маро ҷиғ зад. Зуҳро гуфтӣ? Зуҳро чаро туро даъват кардааст? Занбур будааст, барои ҳамин. Чӣ хел занбура? Бародарон, шумо дар ин ҷо ягон занбур дидаед? Не. Туро Шавкат фиристод? Росташро бигӯ. Ё худоё, ман Шавкат Мавкатро намешиносам. Ман занбурҳоро мешиносам. Ман барои занбурҳо омадам. Бародар, занбурпарвар бош, инҷо чӣ кор дорӣ? Кани, дар куҷо занбур мебинӣ? Аа, чӣ шуда бошад онҷо? Гуфтам ку хонум Зуҳро даъват кард. Гов занбур будааст. Чӣ? Гов занбур гуфтӣ? Рӯи рост ин моро масхарабозӣ дорад, а? Хуб, бародарон, шумо дар ин ҷо гов занбурро дидаед магар? Не. Кани рӯпӯшатро бикаш. Маъзарат мехоҳам, аммо принсипи кориам ҳамин аст. Бароварда наметавонам. Ба ту гуфтам ки рӯпӯшатро бикаш. Чӣ гап аст инҷо? Кӣ ҳастин? Шумо даъват кардед, занбурпарвар аст. Ман даъват кардам? Бале. Ҳа, дар балкони ту говзанбур будааст. Дар балкони ман говзанбур будааст магар? Бале. Дар балкони ман як намуд говзанбур аст ки бовар намекунед. Калон калон. Чӣ хела? Ман солҳост ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунам, ягон говзанбур надидам ва нашунидам. Мебахшид, ту аз куҷо медонӣ? Дерӯзакак ба хонаи мо омадӣ. Чӣ кор кардӣ, Мелис? Яъне вай гуфтанӣ хостам, аз амам ин хел чизро нашунидам охир. Бифармоед, ҷаноби занбурпарвар, ба шумо утоқамро нишон медиҳам. Албатта. Як лаҳза, як лаҳза, як лаҳза, як лаҳза. Бародар, рӯи пӯшатро бикашу, баъд даромада рав. Ба ту чӣ аз рӯи пӯши ӯ, ҳа? Як сӯист. Бикаш рӯпӯшатро. Ё мехоҳӣ рӯпӯшат кафанат шавад, ҳа? Я худоё, чӣ қадар дод мезанед, а? Бароварда наметавонам, гуфтам ку. Лабай. Э, девона, кори моро чӣ хел кардӣ? Бугӯй хай намеёрам, ҳалолш кунам. Шавкат, чӣ кор кардӣ шоҳдухтарро? Хӯрдумуш. Шавкат аст? Он бешарафи лаънатиро мекушам. Бону аз пушти ӯ маро тар кард, ғайб зада рафт. Гӯш кун, агар ба ҷононам даст расонӣ, туро пора пора мекунам, зиндаат намемонам. Э бадбахт, тулин созай, гапа кашол накун. Чӣ кор кардӣ пулои мара? Омода аст. Хуб, ҳозир ба ту суроғаро ки мефиристам, пулро бурда дар он ҷо мегузорӣ. Баъдан ман рафта пулро мегирам. Баъди гирифтани пул макони тулинро ба ту мегӯям. Агар ягон хатогӣ кунӣ ё танҳо наёӣ, дигар тулинро дар хобат мебинӣ. Фаҳмидӣ, девона? Чӣ шуд? Ман меравам, назди тулин намеравам. Кани рафтем, кори Шавкатро тамом кунем, рафтем. Лаънати Шавкат, оқибат ба кор омадӣ. Сами дар куҷост? Дар дарон. Шуд, ту инҷо мунтазир шав. Шиноснома ва пулҳо ҳал шуд, акнун мегурезем. Ча, ман як хоб дидам. Лабай? Мегӯям ки ман як хоб дидам. Чӣ хоб дидӣ? Охир ман нағз нақл карда наметавонам. Шумо нақл кунед. Хобро ту дидаию ман нақл кунам? Модарҷон, охир шумо ҳам дар хоб ман будед.